29 март дар дораи сафари корӣ дар шаҳри Алмато раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ ва раиси Сенати парламенти Ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Маулен Ашимбаев бо иштироки ҳайатҳои Маҷлиси Миллӣ ва Сенати парламент мулоқот доир намуданд. Дар мулоқот вазъ ва дурнамои рушди муносибатҳои дуҷониба аз ҷумла тавсеяи робитаҳои байнипарламентӣ муҳокима карда шуданд. Ҷонибҳо дар остонаи таҷлили 30-солагии Ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил оид ба аҳамияти фаъолияти созмони мазкур мубодилаи афкор намуда нақши онро дар таҳкими ҳамкорӣ миёни парламентҳои давлатҳои иттиҳод муҳим арзёбӣ карданд. Рустами Эмомалӣ бо қаноатмандӣ зикр карданд ки ҳамкории байнипарламентии Тоҷикистон ва Қазоқистон фаъол гардида бо ба имзо расидани созишнома оид ба ҳамкорӣ байни Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Сенати парламенти Ҷумҳурии Қазоқистон боз ҳам густариш хоҳанд ёфт. дар рафти музокирот ҷонибҳо ҳамчунин масъалаҳои ҳамкории иқтисодӣ ва фарҳангиву гуманитариро мавриди баррасӣ қарор доданд. зикр гардид ки ҳаҷми гардиши мол дар байни ду давлат дар соли сипарӣ гардида 1.2 миллиард доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ташкил дод ки дар муқоиса бо соли 2020 ба андозаи 30% афзоиш ёфтааст. тақвияти ҳамкории самарабахш дар самтҳои афзалиятноки иқтисодиву иҷтимоӣ аз қабили саноат, энергетика, нақлиёту коммуникатсия, тандурустӣ, маориф, фарҳанг ва сайёҳӣ зарур шуморида шуд. дар идомаи рӯз раиси Маҷлиси Миллӣ Рустам Эмомалӣ дар ҳошияи ҷаласаи шӯрои Ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил ҳамроҳи роҳбарон ва аъзои ҳайатҳои парламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил дар маросими гулгузорӣ дар маҷмӯаи Шараф ки дар ҳудуди боғи 28 панфиловчии шаҳри Алмато ҷойгир аст ширкат намуданд. 29 март дар шаҳри Алмато раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ дар ҷаласаи тантанавии Ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил бахшида ба 30-солагии Ассамблеяи байнипарламентии Иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок ва суханронӣ намуданд. ҷаласа таҳти раёсати раиси Ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил раиси шӯрои Федератсияи Маҷлиси Федералии Федератсияи Россия Валентина Матвиенко доир гардида дар кори он ҳамчунин раиси Милли Маҷлиси Ҷумҳурии Озарбойҷон, раиси Маҷлиси Миллии Ҷумҳурии Арманистон, раиси Шӯрои Ҷумҳурии Маҷлиси Миллии Ҷумҳурии Беларус, раиси Сенати парламенти Ҷумҳурии Қазоқистон, муовини раиси Маҷлиси парламенти Ҷумҳурии Қазоқистон, раиси Жокорку Кенеши Ҷумҳурии Қирғизистон, муовини якуми раиси Думаи давлатии Маҷлиси Федералии Федератсияи Россия, раиси Сенати Олии Маҷлиси Ҷумҳурии Ӯзбекистон, раиси Меджлиси Милли Генгеши Туркманистон ва муовини раиси Кумитаи иҷроияи Иттиҳоди давлатҳои мустақил иштирок намуданд. Нахуст иштирокчиёни ҷаласа масъала дар бораи 30-солагии Ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақилро муҳокима ва изҳороти шӯрои Ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақилро дар бораи 30-солагии Ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил қабул намуданд. аъзои шӯрои Ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил оид ба санаи муҳими 30-солагии Ассамблеяи байнипарламентӣ андешаронӣ карда таҳкими минбаъдаи ҳамкориҳои байнипарламентиро дар доираи он зарур шумориданд. раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустам Эмомалӣ дар суханронии худ таъкид доштанд ки дар давоми 30 сол Ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои иштирокчии Иттиҳоди давлатҳои мустақил муҳимияти нақш ва афзалияти худро ҳамчун шакли универсалии ҳамкории байнипарламентӣ собит намуда ҳамчун сохтори фаъоли байнипарламентӣ эътироф гардидааст. муҳтарам Рустам Эмомалӣ таъкид намуданд ки ҷониби Тоҷикистон ба фаъолияти Ассамблеяи байнипарламентии давлатҳои аъзои Иттиҳоди давлатҳои мустақил аҳамияти зарурӣ дода бо парламентҳои давлатҳои аъзои иттиҳод дар муносибатҳои сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангӣ нақши муассир дорад ва дар нигоҳдошт ва таъмиқи робитаҳои тарафайни дуҷонибаву бисёрҷониба бо давлатҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил фаъолона иштирок менамояд. дар ҷаласа оид ба масъалаҳои дигари рӯзномаи корӣ мубодилаи афкор доир шуда қарорҳои дахлдор қабул гардиданд.